Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ана ҳамин хел як торти бомазза тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо маҳсулотҳои зелин лозим аст. Скушонка молоко, маска, 2 дона тухм, сахарни пудра, орд ва разрехи тел, сметана. Дар аввал мо скушон молокоро гирифта бо маска ва тухм якҷоя мекунему хамир тайёр мекунем. Разрехи телро низ меандозем ва хамир тайёр мекунем. ҳамин хел ки хамири мо тайёр шуд, хамир мулоимак мешавад. Хамире ки тайёр шуд, онро гирифта ба як су мегузорем ба муддати 10 дақиқа ки дам гирад. Дар ин ҷо сметанаро меандозем, бо сахарни пудра якҷоя мекунем ва загустителро меандозем. барои ғафз шудани ин сметана ва бо миксер ба муддати 4-5 дақиқа лад мезанем. ҳамин хел дар аввал оҳиста, баъдан сахт. дӯстони азиз, видеоро то охириро тамошо кунед. миннатдор мешавем аз ҳар яки шумо. ҳамин хел 10 минут ки гузашт, мо мегирем онро ба 3 қисм мо тақсим кардем. хело торти бомазза ҳатман тайёр кунед. торти идонаам гӯем мешавад. метавонед бо ҳамин хел бо чӯб туну кунед, метавонед ҳамин хел бо даст. ҳамин хел тайёр шуд, сурх намешавад. Барои он ки сурх шавад, мулоим намешавад, сахт мешавад. ҳамин хел мебинем ки дарунаш пухт, бозу ба чизка месанҷем. баъдан ҳамин хел қандо мемолему, кремонро мемолем ва дар ин ҷо мо аз кокосови стружки истифода бурдем. ҳамин хел хело бомазза мешавад. ҳар як қабаташро ҳамин хел мекунем. дар охир мо кунҷҳои ҳар як қабатро бурида будем. ҳамин хел орро медиҳем аз ҳамон кунҷҳои буридаамон. ҳамин хел тайёр шуд. Он посипкаи шоколадное ки буд, мо ҳамин хел орро додем, об кардем, баъдан орро додем. ҳамин хел метавонед шумоам орро диҳед бо хоҳиши худ. мулоимак бо маззаҳак ҳатман тайёр кунед. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. раҳмат барои лайк. агар маҳбуб шуда бошад, ҳатман ба дӯстони худ равон кунед. миннатдор мешавем. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. ба ҳама иштиёитон.